با شما برادر عزیز شرکت خوجان ترانسرویس автобус рақамҳои давлатиш рақамҳои тоҷикия омад расид айни ҳол дар метро котельники қарор дорем бози мо мефаҳмем мардум ки ба чӣ мушкилот дучор шидан хеб автобус ба ягон мушкилот дучор шидин рада не просто ҳамин қазоқ камтар ғам метиҳад любой время ғам метиҳад қазоқистонда ғам будана гуфтан дуруст канали ройгон авиада гап задистин чӣ хел омадем розӣ 100% конечно розим арзон омадем худо ба шукр мегӯем расидем саломат бошед чанд рӯз омадед ровна 5 рӯз ровна 5 рӯз сумкотона кофтам проверка кардам ягон костюми лишни гирифташ не нагирифт 100% ҳама 100% омад на граница сатсми барои сумкора гузарондан сумкора неки кофтан границада сумкора проверка мекунанд бидагия границада просто так сумкара намемонад гузаронем پولا گفتن گرفتن گفتن پرکن نمیکنن پولا گرفتن با پولا گرفتن رسو نبرو پرکن نکردن автобусое ки дар рах чапа шида буданд дидем дидем кадом ширкат буданд автобуси ширкати хуҷанд транссервис ай тоҷикистон омад соқ саломат мардума овард ба котельники расонд бале мушкилиёш будан бачаҳо гап заданд ки дар рах сумкора кофтан проверка кардан ва чӣ хеле ки шумо медонед граница ҳамин хелаи бародаро автобус мушкилии хидша дора но сами главни назар ба дигар автобусое ки раҳда монданд автобуси ширкати хуҷанд транссервис соқ саломат дугӯ бошен дар ҳаққи муҳоҷиро ва нафарое ки дар дигар ширкатҳо дар роҳ дар монданд дар ҳаққи ваёрам дуогӯ бошен ки то ки ваёрам биён соқ саломат бирасанд раҳмат мегӯем ба ширкати хуҷанд транссервис ки дар анам хеле ҳолатое ки билети самолёт бениҳоят қиматай дастгирӣ мекунанд